салому дуруди бепоён дӯстдорон ва ҳаводорони шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон. бо такя ба фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи аз худ намудани забонҳои хориҷӣ ва махсусан забонҳои русӣ ва англисӣ мо тасмим гирифтем ки омӯзиши забони англисиро барои шумо осон ва дастрас намоем. бояд гуфт ки ин иқдом бо мақсади амалисозии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳм гузоштан дар рушди маърифатии забондонӣ миёни ҷомеа роҳандозӣ шудааст. аз ҳамин рӯз курсҳои омӯзишии забони англисии рӯзномаи Хатлон оғоз меёбанд. шумо метавонед бидуни хароҷот ва зарурати рафтан ба марказҳои омӯзишӣ танҳо бо телефони ҳамроҳ ба саҳифаҳои рӯзномаи Хатлон ворид шуда дарсҳои англисии моро пайгирӣ намоед. ва биёед акнун дарси нахустини худро оғоз мекунем. дарси нахустини мо оғоз мешавад аз алифбои забони англисӣ ки ном дорад English Alphabet. чаро маҳз алифбо? зеро ҳамон тавре ки барои ворид шудан ба ҳар хона аввал бояд дари онро кушод ва барои омӯзиши ҳар забон низ омӯхтани алифбои он ҳатмӣ ва зарурист. биёед алифбои забони англисиро бо ҳам меомӯзем. дар забони англисӣ 26 ҳарф мавҷуд аст ва биёед якҷо онҳоро меомӯзем. ин 26 ҳарф алифбои забони англисиро ташкил медиҳанд. ва биёед якҷо тарзи дуруст талаффуз кардани онҳоро машқ мекунем. аммо як чизи дигар. ҳамин ҳоло варақу худкори худро бардоред ва ин ҳарфҳоро нависед. зеро танҳо бо тамошо кардани навор шумо англисиро аз худ карда наметавонед. ва чӣ кор мекунем? варақу ручкаи худро мегирем ва ин ҳарфҳоро навишта бо ман такрор мекунем. рафтем. ҳарфи якум A, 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 B, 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 C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. тарзи дуруст талаффуз кардани ҳарфҳоро омӯхтем ва як чизи дигарро бояд қайд кунам ки барои омӯхтани забони англисӣ шумо бояд ҳатман як дафтари машқи хат дошта бошед. чаро? ба хотири он ки барои дуруст ва хубтар аз худ кардани ҳар як ҳарф шумо онро бояд на камтар аз 2 ё 3 хат машқ кунед. нависед, чанд қадаре ки метавонед зиёд нависед. нависед ва онро такрор кунед. I, J, J, K, K. ҳар як ҳарфро на камтар аз 2 ё 3 хат машқ кунед ва он дар хотираи шумо то абад боқӣ хоҳад монд. ва дарси дигар мо ҳатман ҳарфҳои садунок ва ҳамсадоро бо ҳамдигар мегузарем ва то дарсҳои минбаъда шоду хуррам бошед. Goodbye and take care of yourself.